Нашри навбатии барномаи иттилоотии ахборро аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо менамоем. Дар студия бо шумо Марҷона Шарифова. Субҳи имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи сафари корӣ ба вилояти Суғд дар маркази вилояти Суғд шаҳри Хуҷанд дар фестивали сайри гули лола ва озмуни вилоятии гулҳо иштирок намуданд. Сайри гули лола як рукни таърихии ҷашни Наврӯзи оламафрӯз буда, эҳёи суннати мазкур дар самти дӯст доштани табиат ва зебоипарастии мардум нақши муассир дорад. Гузориши хабарнигорони мо. Ассалом, муҳтарам пешвои муаззами миллат, бирезем пеши пои пешво садҳо гули лола, ки монад то абад хушрангу беҳамто гули лола. Зи кӯҳи мевағул мо дастаи гул чида овардем, ки бошем бар қудуми сарвари воло гули лола. Хуш омадед, пешвои муаззами миллат, марҳабо ба фестивали сайри гули лола. Субҳи рӯзи 2 апрели соли равон дар маркази вилояти Суғд шаҳри Хуҷанд бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон фестивали сайри гули лола ва озмуни вилоятии гулҳо баргузор гардид. Бо мақсади дар сатҳи баланд доир намудани фестивали сайри гули лола, озмуни вилоятии гулҳо ва истиқболи шоистаи меҳмони олиқадр, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон макони баргузории чорабинӣ, боғи фарҳангӣ фароғатӣ ба номи Камоли Хуҷандӣ ба як лолазори бузург табдил ёфта буд. Таъкид карда шуд, ки сайри гули лола як рукни таърихии ҷашни Наврӯзи оламафрӯз буда, эҳёи суннати мазкур дар самти дӯст доштани табиат ва зебоипарастии мардум нақши муассир дорад. Ба гуфти таърихшиносон, дар гузашта ин оин дар сарзамини Суғди бостонӣ, Бохтари қадим ва баъзе манотиқи дигар бо номи ҷашни гули сурх хеле шукӯҳманду хотирмон баргузор мегардид. Тайи солҳои охир дар Ҷумҳурии Тоҷикистон бо як шукӯҳу шаҳомати хос доир намудани сайри гули лола дар сатҳи маҳалла, деҳот, шаҳр, ноҳия, вилоят ва ҷумҳурӣ нишонаи арҷгузорӣ ба арзишҳои таърихию фарҳангии халқи тоҷик буда, ташаббускори ин иқдоми басо нек ва дилписанд президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳисоб мераванд, ки пайваста мардумро ба ободонию сабзкорӣ ҳидоят намуда, фарҳанги зебоипарастиро ташвиқу тарғиб мекунанд. Дар фестивали сайри гули лола ва озмуни вилоятии гулҳо аз ҷониби намояндагони 18 шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд зиёда аз 100 намуди лола, навъҳои гуногуни гулҳои ороишию ҳамешасабз ба намоиш гузошта шуда, ҳамзамон ҳунари рассомону нақшкашон, гулпарварону ороишгарон, ки дар мавзӯи лола бо тарзу услуби хос дар сатҳи хеле баланд офарида шудаанд, муаррифӣ гардид. Ҳамчунин дар асоси талаботи озмуни вилоятии гулҳо ва фестивали сайри гули лола аз ҷониби донишҷӯёни донишкадаву донишгоҳҳои ҳудуди шаҳри Хуҷанд ва хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ композитсияи адабӣ фарҳангӣ манзур карда шуда, байни духтарону писарон дар васфи гулу лола қироати шеър, байтбарак ва бадеҳахонӣ низ сурат гирифт, ки басо ҷолибу диданӣ буд. Дидам андар вожаҳо сад боғу роғи бехазон, ман ба номи ту ба ин боғу гулистон омадам. Лола ба саҳро шуду бод муборак баҳор, шаҳр чунин тоза рӯз, ин ки набуд соли бор. Аз қудуми пешвои миллатам шаҳри моро навбаҳорон мерасад. Дидаи сабзошнои лоларо ранги сурхи меҳрборон мерасад. Фестивали сайри гули лола ва озмуни вилоятии гулҳо аз рӯи 5 номинатсия: ороиши беҳтарин, гулдастаи беҳтарин, рассоми беҳтарин ва гулпарвари беҳтарин гузаронида шуда, ғолибон вобаста ба талабот, ки дар он истифодаи ҳарчи бештари намуди гулҳо, аз ҷумла гули лола, интихоби композитсияву дизайни ҷолиб, сифати кор ва нашъунамо дар мадди аввал қарор дорад, муайян карда мешаванд. Ба ғолибони озмун диплом, сипоснома ва мукофотпулӣ ба ҳисоби аз 1000 то 3000 сомонӣ супорида хоҳад шуд. Қадамҳои ҷаноби олиё, мардум ҳама бахтиёру ҳам дилшод шудоям. Эй сарвари тоҷикон, саломат бошед, бо халқи азиз бо саодат бошед. Дорем талаб зи даргаҳи яздониё, доим ҳама вақт соқу саломат бошед. Дорем талаб зи даргаҳи яздониё, доим ҳама вақт соқу саломат бошед. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба фаъолияти касбии гулпарварони боғи фарҳангӣ фароғатӣ ба номи Камоли Хуҷандӣ, ки дар соли равон зиёда аз 300 ҳазор гули лола шинонидаанд, баҳои баланд доданд. Иттилоъ дода шуд, ки айни замон дар ҳудуди боғи мазкур наздики 40 намуди гули лола қад кашидаву шукуфта аст ва бо рангорангиаш ба ин мавзеъ ҳусну таровати бештарро зам намуда, барои тамошои он ҳамарӯза шумораи зиёди сокинон ва меҳмонони хориҷӣ ташриф меоранд. Дар ҳудуди боғи мазкур, ки наздики 9 гектарро ташкил медиҳад, ҳамзамон беш аз 100 ҳазор бех дигар навъи гул ва зиёда аз 30 намуд дарахту буттаҳои ороишию ҳамешасабз шинонида шудааст. Тибқи маълумоти масъулон, соли гузашта наздики 70 ҳазор нафар аз ин боғ дидан намуданд, ки аз ин шумора 10 ҳазор нафарашро сайёҳони хориҷӣ ташкил медиҳанд. Соли равон бо мақсади вусъати корҳои ободонӣ ва баланд бардоштани ҳисси зебоипарастии сокинон дар кӯчаву хиёбонҳои шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд зиёда аз 2 миллион бех гули лола шинонида шудааст, ки аз ин нишондод 1 миллионаш ба шаҳри Хуҷанд рост меояд. Имрӯзҳо дар кӯчаву хиёбонҳо ва боғу гулгаштҳои шаҳр гулҳои лола қад кашидаву шукуфтаанд, ки аз тамошои он кас ҳузуру ҳаловат мебарад. Дар фестивали сайри гули лола ва озмуни вилоятии гулҳо ба ҳунари волои гулпарварони шаҳри Хуҷанд низ баҳои баланд дода шуд. Ёдовар мешавем, ки даври якум ва дуюми фестивали сайри гули лола дар сатҳи маҳалла, деҳот, шаҳрак, ноҳия, шаҳр ва вилоятҳо баргузор шуд ва даври сеюми он дар пойтахти мамлакат, шаҳри Душанбе, гузаронида мешавад. Иншоалло пеш худам я ҷаноб оли деҳаи падро як қуртоб мекунам ки дар ҳаётон нахӯрдед. Гуфтаниям ки илоҳим ҳар куҷое мерем оби равон пешатон биёд, хока гиред, зар гарад. Илоҳи омин, Аллоҳу акбар. Саломат бошед. Таъкид карда шуд, ҳадафи асосии баргузории фестивали сайри гули лола ва озмуни вилоятии гулҳо вусъат бахшидани ободонию сабзкорӣ дар шаҳру ноҳияҳо, деҳоту маҳаллаҳо ва инчунин ташвиқу тарғиби фарҳанги зебоипарастӣ дар байни аҳолӣ ба ҳисоб меравад. Имрӯз ҳамчунин асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд роҳи танобиро аз боғи фарҳангии фароғатӣ ба номи Камоли Хуҷандӣ то маҷмӯаи Шоҳ Исмоили Сомонӣ аз болои дарёи Сир дар масофаи беш аз 1 километр мавриди истифода қарор доданд. Шаҳри Хуҷанд яке аз мавзеъҳои таърихию диданибоб барои сайёҳони дохилию хориҷӣ мебошад ва фароҳам овардани ин гуна шароити зарурӣ барои онҳо аз иқдомҳои наҷиб дониста мешавад. Гузориши хабарнигорони мо. Дар идомаи сафари корӣ дар шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳи танобиро аз боғи фарҳангии фароғатӣ ба номи Камоли Хуҷандӣ то маҷмӯаи Шоҳ Исмоили Сомонӣ аз болои дарёи Сир дар масофаи беш аз 1 километр мавриди истифода қарор доданд. Роҳи танобӣ дар доираи эълони солҳои 2019-2021 ҳамчун солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар мавзеи хеле зебою дилписанд барои сайёҳони дохилию хориҷӣ соҳили дарёи Сир ва боғи ба номи Камоли Хуҷандӣ сохта шудааст. Роҳи танобие ки имрӯз ба истифода дода шуд бо дастгирии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад, ки соли 2019-2021 соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон карданд. Мо тасмим гирифтем, ки дар ҳамин сол ба сайёҳон, меҳмононе ки мебиёнд, ҳатман ба мардумони мо ҳамин роҳи танобие ки як навгонӣ барои ҷалб кардани меҳмонони ҷумҳуриямон созем ва истифода диҳем. Сайёҳоне ки аз меҳмонони аз ҷумҳурии хориҷа мебиёнд, ани худомон бисёртар ҳаминҷода ҷалб мешаванд, ҷамъ мешаванд. Барои ҳамин фикр карда бо ҳам зеботарин манзара доранд. Аз ҳамин сабаб мо ҳаминҷоро интихоб кардем. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид доштанд, ки шаҳри Хуҷанд яке аз мавзеъҳои таърихию диданибоб барои сайёҳони дохилию хориҷӣ мебошад ва фароҳам овардани ин гуна шароити зарурӣ барои онҳо аз иқдомҳои наҷиб дониста мешавад. Роҳи танобӣ ки аз ҷониби соҳибкорони ватанӣ бунёд карда шудааст, дорои 47 кабина бо ғунҷоиши 4 нафар, аз ҷумла 7 кабинаи хизматрасонии олӣ мебошад. Ин роҳ дар як вақт ба 160 нафар хизмат мерасонад. Баландии роҳи танобӣ дар сатҳи дарё 35 метрро ташкил дода, бо мавриди истифода қарор гирифтани он 16 нафар бо ҷои кори доимӣ таъмин гардиданд. Шукронаи сулҳ, шукронаи ваҳдат, истиқлолият ва ин ободиву озодии Тоҷикистони азизамон, ки имрӯз рӯз аз рӯз гулгул шукуфта истодааст ва имрӯз ки мо дар маҷмӯаи фарҳангиву фароғатии боғи Камоли Хуҷандӣ ҳузур дорем, воқеан ба зебогии боғ назар меафканему аз даврони истиқлолият шукргузорӣ мекунем. Имрӯзҳо дар ҳамаи шаҳру навоҳии Тоҷикистони азизамон ободиҳо ба назар мерасад ва имрӯз боиси хурсандист, ки бахшида ба соли сайёҳӣ дар маҷмӯаи боғи Камоли Хуҷандӣ роҳи танобӣ бунёд гардид, ки ин боз ҳам баҳри рушд ёфтани сайёҳӣ, боз ҳам баҳри гулгулшукуфии Тоҷикистони азизамон ва баҳри фароғату истироҳати сокинони шаҳр ва меҳмононе, ки аз берун аз шаҳр ворид мешаванд, хеле мусоид аст. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суҳбат бо масъулини шаҳри Хуҷанд ва дастандаркорони ин иқдом ҷиҳати боз ҳам беҳтар намудани имконоти хизматрасонӣ барои сокинону сайёҳон ва ҷалби шумораи бештари сокинон бо ҷои кори доимӣ таъкид доштанд. Иттилоъ дода шуд, ки танҳо соли 2018 аз мавзеъҳои сайёҳию ёдгориҳои шаҳри Хуҷанд зиёда аз 64 ҳазор нафар сайёҳону меҳмонон, ки бештарашон хориҷӣ мебошанд, боздид намуданд. Ёдовар мешавем, ки айни ҳол дар вилояти Суғд баҳри қабул ва ташкили истироҳату сайёҳат барои меҳмонон 26 ширкати сайёҳӣ ва зиёда аз 60 меҳмонхонаву 13 осоишгоҳ фаъолият дошта, воридшавии сайёҳон ба қаламрави вилоят сол аз сол афзоиш меёбад. Дар рӯзи чоруми сафари кориашон ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар майдони Исмоили Сомонӣ шаҳри Хуҷанд дар фестивали таомҳои миллии наврӯзӣ иштирок намуданд. Дар Дар рӯзи чоруми сафари кориашон ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар майдони Исмоили Сомонии шаҳри Хуҷанд дар фестивали таомҳои миллии наврӯзӣ иштирок намуданд. Дар соҳили дарёи Сир, дар мавзеи тамошобобу хушбоду ҳаво беҳтарин ошпазони ҳамаи 18 шаҳру ноҳияи вилоят ҷамъ омада, бештар аз 50 намуд таомҳои миллии наврӯзиро ба намоиш гузоштанд. Ба фестивали таомҳои миллии наврӯзӣ ҳамчунин ҳунармандону ошпазон аз ташкилоту идораҳои соҳаи савдо ва хӯроки умумии шаҳру ноҳияҳо ҷалб шуда, дар маҷмӯъ тавонистанд як унсури асосии иди аҷдодӣ, оростани дастархони наврӯзиро дар сатҳи олӣ намоиш диҳанд. Ҳамин тариқ дар фестивали таомҳои миллии наврӯзӣ 50 намуди хӯроки миллӣ, аз ҷумла навъҳои гуногуни шавла, оши бурида, мастова, кашк, ҳалвои тар, омоч, таоми кадугӣ, угрои мошдор, мошпиёба, ширбиринҷ, боқала, оши бодуғ, угропалав, оши кӯча ва амсоли ин омода ва пешниҳоди мардум карда шуд. Дар се деги калони яктонагӣ бошад, ҳунармандони вилоят суманак, оши палав ва ҷаварӣ пухтанд, ки хеле лазиз буд. Барои меҳмонон ва иштирокчиёни фестивал дар гӯшаҳои гуногуни майдон 24 хайма ва даҳҳо кат бо дастархони наврӯзӣ ороста шуда, дар назди ҳар хайма гурӯҳҳои фолклории шаҳру ноҳияҳо меҳмононро бо фарорасии наврӯзи байналмилалӣ таҳнияту шодбош мегуфтанд. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар назди ҳар хайма бо мардум ва ошпазон суҳбатҳои идона ороста, ба таври дастаҷамъӣ ташкил кардани чунин базмҳои хурсандиро аз унсурҳои асосии Наврӯз маънидод карданд. Ба андешаи роҳбари давлат, Наврӯз пеш аз он ки як ҷашн ё маросим бошад, рамзи меҳру муҳаббати инсонист, василаи дур кардани кинаю адоват ва одамбадбинӣ мебошад. Ҳамин инсонгароии Наврӯз аст, ки дар дарозои таърих новобаста ба фишору маҳдудиятҳо ин ҷашни аҷдодӣ то замони мо расидааст. Мо бояд талош намоем, ки ҳамаи унсурҳои ин ҷашни зебои миллиро такмил дода, дар шакли комил ба наслҳои оянда мерос гузорем, таъкид карданд пешвои миллат. Мо модаро фақат мешудам дар ҳаққи ҷуни шумо дуои кунӣ мекунем, ки мудом саброри сӯи моҳо бошад, ҷуни моҳо пур ва ягон дардҳо нарад. Дар ҳаққи ҷун ту фақат дуои кунӣ мекунем, савоб бидад сари модарон гардад, Худованд саломат бошед. Саломат. Ҷон сифат мекунем, роҳи сифат кушоиши кори Худо бошад. Хуни Худо тақдирам мекард, мерафтам, тақдирам мекард. Ду бор ман ба шумо вохӯрдам, зиёрати ман қабул. Дар амри Парвардигор ҳаҷи ман рафтагӣ қабул. Ташкил намудани чунин фестивалҳо дар Тоҷикистон дар рӯзҳои таҷлил аз ҷашни байналмилалии Наврӯз ба ҳукми анъана даромадааст. Тавре ҳунармандони вилоят мегӯянд, солҳои қабл чунин чорабиниҳо танҳо дар сатҳи маҳаллаву кӯчаҳо гузаронида мешуд. Дар замони соҳибистиқлолӣ талошҳои роҳбари давлати Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати эҳё ва рушд додани расму оин ва ҳунарҳои миллӣ доираи чунин анъанаҳоро дар вилояти Суғд низ фарохтар намуд ва инак чанд сол мешавад, ки он дар сатҳи шаҳру ноҳияҳо ва вилоят ташкил карда мешавад. Имрӯзҳо аз ташрифи президенти муҳтарами мамлакат, асосгузори сулҳу ваҳдат ва пешвои муаззами миллат Эмомалӣ Раҳмон вилояти Суғд гулгул шукуфта истодааст. Хусусан мо занону модарон имрӯз аз ҳамаи ин зебоиҳо, ободиву бунёдкориҳо, аз ҳамаи ин шукӯҳу шаҳомат хеле шоду масрур ҳастем ва ба хубӣ дарк мекунем, ки ин ҳама меваҳои шакарини истиқлолияти давлатӣ, сулҳу ваҳдати миллӣ ва бешубҳа сиёсати пешгирифтаи президенти муҳтарами мамлакатамон мебошад. Бо дастгириву пуштибониҳои сарвари муаззами миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар тамоми Тоҷикистони азизи мо Наврӯз бо як шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил карда шуда истодааст ва ин мо шоҳиди он ҳастем, ки имрӯз дар маркази шаҳри Хуҷанд фестивали таомҳои миллӣ аз тамоми шаҳру ноҳияҳои вилоят иштирок доранд. Дар ин ҷо мардум бо як чеҳраи шод, бо як чеҳраи идона ин фестивалро таҷлил карданд. Маҳз ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон буд, ки Наврӯз мақоми байналмилалӣ гирифт ва имрӯз ин ҷашни аҷдодии тоҷиконро сартосари ҷаҳон ҷашн мегиранд. Ва имрӯз боиси ифтихор аст, ки мардуми сарбаланди шаҳри Исфара дар фестивали таомҳои миллӣ иштирок карда истоданд. Имрӯз дар ин фестивал 4 навъи хӯроки миллӣ аз қабили суманак, оши бурида, оши палов бо кавоби токӣ ва хӯроки далда ва инчунин маҳсули меҳнати чӯбтарошон, кундалкорон, кулолгарон ва занҳои ҳунарманди Исфара ба маърази тамошо гузошта истодааст. Ман бо боварии комил гуфта метавонам, ки баргузории чунин фестивалҳо на танҳо анъанаҳои миллиро дубора эҳё мекунад, балки занону духтарони ҷавонро барои аз байн набурдани хӯрокҳои миллӣ масъулияташонро зиёд мекунад ва ҳамчун занҳои кадбону, занҳои ҳунарманд метавонанд на танҳо ҳунарҳои мардумӣ, балки хӯрокҳои миллиро ба ҷаҳониён муаррифӣ карда бошанд. Аз таърих мо огаҳӣ дорем. Дар гузашта Наврӯз ҷашне буд, ки дар маҳалҳо мардум таҷлил менамуданд ва хушбахтона бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва сиёсати хирадмандонаи ва оқилонаи ин сарвари тоҷикон имрӯз Наврӯзи мардуми кӯҳанбунёди тоҷик Наврӯзи ҷаҳонӣ гашт ва имрӯзҳо хушбахтона дар тамоми мамлакатҳои ҷаҳон Наврӯзро ҳамчун ҷашни байналмилал таҷлил намуда истодаанд, ки ин ифтихори мардуми сарбаланди тоҷик мебошад. Дар қатори дигар шаҳру ноҳияҳои вилоят шаҳри Гулистон ҳам дар фестивали озмуни хӯрокҳои миллии тоҷикона дар вилоят иштирок карда истодаанд. Маҳсули дастони кадбонуҳои шаҳри Гулистон ба намоиш гузошта шудааст. Ба ғайр аз ин ҳунарҳои миллие, ки аз тарафи бонувони чирадасти шаҳри Гулистон омода карда шудааст, он ҳам пешниҳод карда шудааст ва мо умед дорем, ки Наврӯзи тоҷикон дар тамоми ҷаҳон ҳамин хел овозадор мемонад. Дар намоиши имрӯза қариб 30 намуди нонҳои хоси маҳаллӣ ва қариб 25 намуди ширинҳои шарқиро пешниҳод намудем. Қайд кардан ба маврид аст, ки ба муносибати 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар қатори дигар ташкилоту хоҷагиҳо кооператсияи матбуоти ҷумҳурӣ низ ба корҳои созандагӣ ободонагӣ тақвият бахшида аз ҳисоби маблағҳои мутамаркази Раёсати Иттифоқи Тоҷикматбуот як қатор иҷроҳои ҷашнӣ сохта ба истифода дода мешаванд. Мо кӯшиш ба харҷ медиҳем, ки Боз ҳам сатҳи хизматрасонӣ ба аҳолии вилоят беҳтар намуда, дар ғанӣ гардондани бозори истеъмолӣ, танзими нарху навои молу маҳсулот дар бозори истеъмолӣ ва иҷрои дастуру супоришҳои Пешвои муаззами миллат, супоришҳо вазифагузорҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти вилояти Суғд ва раёсати Тоҷикматбуот тасмим гирифтем, ки фақат хизматрасонӣ беҳтар намоем, бо сифати баланд ба мардум хизмат расонем. Мо ҳамагон медонем, ки қаблан Наврӯзи иди Наврӯз, ҷашни Наврӯз фақат танҳо дар маҳалҳо ҷашн гирифта мешуд ва хушбахтона бо ташаббус ва пешниҳоди асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон Наврӯз байналмилал гаштааст, Наврӯз сатҳи ҷаҳонӣ гаштааст. Ин албатта боиси ифтихор ва сарфарозии мо тоҷикон мебошад. Дар маҷмӯъ дар фестивали таомҳои миллии наврӯзӣ бештар аз 10 000 нафар иштирок намуда, дар якҷоягӣ бо Пешвои миллат Наврӯзро ҷашн гирифтанд. Аз таомҳои ба фестивал пешниҳодшуда ҳамчунин барои 3000 нафар дастархони идона ороста шуд. Тибқи одати қадима, гӯшаи дигари базмгоҳи наврӯзӣ барои кӯдакону наврасон пешбинӣ шуда буд. Дар ин ҷо бозиҳои миллии наврӯзӣ аз қабили арғунчакбозӣ, лелакпаронӣ ва ланкабозӣ, дорбозӣ, гӯштин ва дигар мусобиқаҳои миллӣ ташкил карда шуд, ки дар он садҳо нафар кӯдакону наврасон бо шӯру шавқи зиёди идона иштирок карданд. Дар доираи баргузории фестивали мазкур ҳамчунин миёни иштирокчиён дар чанд номинатсия, аз ҷумла беҳтарин таоми миллии наврӯзӣ, хаймаи беҳтарин, ороиши дастархони беҳтарини наврӯзӣ, дастони моҳир, самбусабанди беҳтарин, самбусахӯри беҳтарин, угробури беҳтарин, намоиши фолклори беҳтарин ва амсоли ин озмун доир гардид. Ғолибони се ҷои аввали ҳар номинатсия бо тӯҳфа ва ифтихорномаҳо сарфароз гардонида шуданд. Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд киштии рамзӣ тарабхонаи Темурмаликро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Тарҳи тарабхона намуди киштиро дошта, лоиҳаи меъмории он аз тарафи ширкати Суғдшаҳрофар омода шудааст. Хабарнигорони мо гузориш медиҳанд. 2 апрел дар доираи сафари корӣ дар вилояти Суғд асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд киштии рамзӣ тарабхонаи Темурмаликро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Тарабхона аз ду ошёна ва таҳхона иборат буда, дар соҳили дарёи Сир ва шафати боғи Камоли Хуҷандӣ сохта шудааст, ки ҷои хеле хуби сайру сайёҳати сокинону меҳмонони шаҳри Хуҷанд мебошад. Дар таҳхонаи он қаҳвахона бо 100 ҷой, дар ошёнаи якум тарабхона бо 200 ҷой нишаст ва дар ошёнаи сеюм майдончаи тобистона сохта шудааст. Масоҳати умумии тарабхона 631 метри мураббаъро ташкил медиҳад. Дар вақти сохтмон 150 нафар сокинони маҳаллӣ ва баъди мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтан 50 кас соҳиби кори доимӣ ва маоши хуб шуданд. Тарабхона аз ҷониби соҳибкори ватанӣ, роҳбари ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Абдурашид Абдурасул Раҷабов сохта шуда, ба хотири гиромидошти фарзанди фарзонаи миллат номи қаҳрамони халқи тоҷик Темурмаликро гирифтааст. Тарҳи тарабхона намуди киштиро дошта, лоиҳаи меъмории он аз тарафи ширкати Суғд Шаҳрофар омода шудааст. Акнун сокинону меҳмонони шаҳри Хуҷанд метавонанд аз шароити имкониятҳои тарабхонаи нав дар соҳили дарёи Сир барои фароғати хеш истифода баранд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баъди шиносоӣ бо шароити кору хизматрасонӣ дар тарабхонаи ғайриоддӣ ба соҳибкорон барои дастгирии сиёсати бунёдкоронаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон изҳори сипос карда, онҳоро барои идомаи тадбирҳои созанда баҳри шукуфоии сарзамини аҷдодӣ ҳидоят намуданд. Бо ҳамин сафари кории сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳру ноҳияҳои Хуҷанд, Бӯстон, Гулистон, Бобоҷон Ғафуров ва Спитамени вилояти Суғд, ки аз 30 март то 2 апрели соли 2019 идома дошт, ба анҷом расид. Нимаи дуюми рӯзи 2 апрел Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз вилояти Суғд ба шаҳри Душанбе баргашт. Идомаи ахбор. Наврӯз чун рамзи пайванди азалии инсон бо табиат дар шабу рӯзҳои эътидоли баҳориву иваз шудани сол фаро мерасад ва бо расидани он рӯзгори кӯҳан зиндагиро аз сар мегирад. Табиату ҳастӣ рахти нав ба тан мекунад ва дар рӯҳу ҷони одамон гардише падид меояд. Тантанаҳои ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ дар шаҳру ноҳияҳо ва ташкилоти муассисаҳо идома дорад. Гузориши ҳамкорони мо. Дар муассисаи давлатии пажӯҳишгоҳи акушерӣ, гинекологӣ ва перинатологии Тоҷикистон ҷашни Наврӯзи байналмилалиро бо оростани хони идонаи ҳафтсину ҳафтшин ва дигар унсурҳо, ки таҷассумгари Наврӯзи аҷам буд, таҷлил карданд. Чорабини фарҳангӣ дар саҳни муассиса гузаронида шуда, дар баробари оростани хони идона ҳамзамон бонувон ҳунари дастии худ ва хӯрокҳои миллиро пешниҳоди иштирокдорон намуданд. Дар рӯзи таҷлили ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ занону духтарон бо бабар кардани либосҳои миллӣ ба чорабинӣ шукӯҳу шаҳомати дигар зам намуданд. Зимни баромади роҳбарияти муассисаи давлатии пажӯҳишгоҳи акушерӣ, гинекологӣ ва перинатологии Тоҷикистон таъкид карда шуд, ки баргузории чунин чорабиниҳо ва риояи унсурҳои хоси Наврӯзи аҷам боиси эҳё ва рушди анъанаҳои неки ниёгон мегардад. Зеро дар масири таърих Наврӯз ҳамчун оини бедориву хушҳолӣ, барқарорсозандаи робитаи дӯстӣ барои инсоният ва посдорандаи анъана ва урфу одат дониста мешуд. Бузургии дигари ин ҷашни аҷдодии миллати тоҷик дар он аст, ки дар тӯли ҳазорсолаҳо тавонист унсурҳои хоси худро ҳифз намояд. Хушбахтона, пас аз соҳибистиқлол гардидани Ҷумҳурии Тоҷикистон дар заминаи сиёсати муваффақонаву бо барори роҳбарияти давлат ва ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ин мероси гузаштагони миллати тоҷик дубора эҳё гардида, дар ҷаҳони муосир ба худ номи Наврӯзи байналмилалиро касб намуд. Ҳамчунин дар чорабинии барномаи рангини ҳунарӣ, ки ифодагари расму оин ва Наврӯзи аҷам буд, пешниҳоди ширкаткунандагон гардонида шуд. Омӯзгорон донишҷӯёни Донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ба номи Саидмӯмин Раҳимов Наврӯзи байналмилалиро бо баргузории чорабинии фарҳангӣ ва мусобиқаҳои варзишӣ истиқбол гирифтанд. Зимни табрикоти роҳбарияти донишкада ва намоянда аз Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон гуфта шуд, ки тамоми оинҳои ибратомӯзи Наврӯз, ки моҳиятан сарчашмаи бузурги ахлоқиву тарбиявӣ ва бунёдкорию созандагӣ мебошанд, имрӯз низ барои ҳар фарди огоҳу солимфикр чун манбаи умеду ормонҳои наҷибу созанда ва василаи худшиносиву ҷаҳоншиносӣ хизмат мекунанд. Намоиши дастовардҳои донишкада, ки давоми як соли гузашта ба даст омаданд, низ баёнгари он буданд, ки бо истифода аз имконияти мусоид, ки соҳибистиқлолии давлат фароҳам сохтааст, донишҷӯён ва дар маҷмӯъ ҷавонон метавонанд муаррифгари миллати тоҷик бошанд. Гуфта шуд, ки донишҷӯёни ин донишкада бо иштироки муваффақонаи худ дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ шарафи Тоҷикистонро ҳифз намуда парчамбардори Тоҷикистон шуданд. Бо назардошти он ки як ҷузъи муҳими ҷашни Наврӯз мусобиқаҳои варзишӣ мебошанд, дар наврӯзии донишкада мусобиқаҳои шашкаю шоҳмот, бандкашӣ, чавгонбозӣ ва аспдавонӣ, ки варзишҳои миллӣ дониста мешаванд, ба роҳ монда шуда буд. Аспдавонӣ низ дар майдони махсуси донишкада сурат гирифт. Дар он чобуксаворон бо аспҳои тозӣ иштирок намуда, байни ҳам қувваозмоӣ намуданд. Гуфтан ба маврид аст, ки дар солҳои соҳибистиқлолӣ бо мақсади тақвияти варзиш ва тарғиби тарзи ҳаёти солим ба рушди соҳа таваҷҷӯҳ зоҳир намуда шуд. Махсусан эҳёи варзишҳои суннатӣ ба монанди чавгон, гӯштин, аспдавонӣ ва ғайра баёнгари он аст, ки ин бозиҳо дар Тоҷикистон марҳила ба марҳила рушд ёфта истодаанд. Идома бахшидан ба ин суннатҳои неки аҷдодӣ барои баланд бардоштани сатҳи маърифати ҷавонон, таблиғи меҳнату зиндагии солим, густариши рафтору ахлоқи ҳамида, бузургдошти анъанаҳои неки ниёгон, фарҳангпарастиву худшиносӣ, ватандӯстиву ифтихори миллӣ ва пешрафту шукуфоии кишвари азизамон мусоидат мекунад. Донишҷӯёни ин донишкада тавонистанд бо ҳунари волои худ дар ин мусобиқаҳои наврӯзӣ фаъолона иштирок намоянд. Бояд гуфт, ки ҳамаи он варзишгарони муваффақи тоҷик, ки дар мусобиқаҳои байналмилалӣ сазовори мақомҳои ифтихорӣ гардидаанд, дастпарварони ҳамин муассисаи олии таълимӣ мебошанд. Ҳамчунин дар ин рӯз мусобиқаи гӯштини миллӣ, ки байни донишҷӯёни муассисаҳои олии таълимии кишвар бо ташаббуси Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш ба роҳ монда шудааст, кушода шуд. Ин мусобиқа ҳам хеле ҷолиб ҷараён гирифт. Дар он варзишгарони писар ва ҳам духтар иштирок намуда, байни ҳам рақобат намуданд. Гуфта шуд, ки дар ҳама давру замонҳо ҷашни Наврӯз аз ҷумлаи бузургтарин ҷашнҳои муқаддаси миллӣ ва оини зиндагисози мардум ба ҳисоб меравад. Ҳамчун рамзи корҳои баҳорӣ ва файзу баракати сол дониста мешавад. Бо баракати соҳибистиқлолӣ Наврӯз шукӯҳи дигар ёфт ва имрӯз дар Тоҷикистон он дар сатҳи давлатӣ таҷлил карда мешавад. Бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи тиловати ахбор хотима меёбад. Хайр, саломат бошед.